ассалому алайкум дӯстон, апаҳо, ховараву подписчикони гиромӣ қадр. имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон аз тарафи дасти чап дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор мошинаҳои дарздӯзӣ барои чеварон ба фурӯш гузошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва агар тавонед то қадри имкон наворро ба дигарон низ пахш кунед, то дигарон аз наворҳои мо огоҳ бошанд. дӯстон, дар баробари ба навор гирифтан ман тавонистам бо ёрдами фурӯшандаи ин дукон нархи як чандта мошинаҳои дарздӯзии ҳозираву пешинаашро ба шумо фаҳмонда диҳам. боз як бори дигар шуморо хотиррасон мекунам. суроғаи мо бозори Корвон, бозоре аз тарафи дастчап, ё ин ки ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос бароед. суҳбати телефонӣ бошад озод аст. боқӣ сарбаланду саломат бошед ва агар тавонед то қадри имкон наворҳои моро дастгирӣ кунед, чунки дастгирии шумо ин пешравии кори ман мебошад. марҳамат, акнун наворро тамошо кунед. модели Zovera ин хати рост медуза барои фабричния да ин ҳама чиза медуза. Столи ҳамин херча. Ин қадар стол дора, ҷа меҷихим мисол ҷа кор мекунад. Ҷа лапкаша мебардора. Модели 2018 яи. Боҷа моделои нав аста. Нархи чанд сомон? 3300 сомон. 3300 сомон. Агар ки бо занг зана муомила дора иншаллоҳ. Иншаллоҳ муомила дора. ин модели Jack F4 ай 2021. 2021 ай неҷа меҷихи кор мекунад. Айҷа лапка мехеза ира. Ирам ҳала чира медуза. Боҷа моделои 2021 дорем. Ирам столош чанд қачан дайда? Столош 1.15 ба 40. 1.15 ба 40 столша ин май пеш ба навор мегӯям нишон метавонед шумо бинед. Неҷа функсия оригинал арина. чандта функсия дорад? Я хати рост медуза. Я хати рост медуза. Баъд ман инҷа оригинал инҷа мефаҳмӣ ки ман инҷа да ҷак задагия эмблемаи печаташ ё ҳамаш гарантия дорад ё. ин моделои ҷаноме тайландӣ, ҷопонӣ анино 18 намуд медуза, петли ҳам медуза ҷои тугмазанӣ, овозиш пастай, моторош кафолат дора, моторош защита дора. ин барои домашни условия, барои кори хона. ин 1900 сомон. ин стола ки хача. Столош не ҷудо, ин стол ҷудо фурӯхта мешавад. Агар бо анхели столо дамони мешавад? Не, фақат столи майда да мемонид. ани модел химдекор барои кори хона гуфтагиай, ирам 18 намуд медуза, ҳама чира медуза, мотори ирам кафолат дора, мошина оригинал ай, духти аҷоиб хушу дора ин. Ям 1800 сомон. Вале инҷа моделои бо қимат астай, ин 4300 сомон, вашам 4300. ё монополияи Дубай ай Дубай мебиён, ё многофунксиян, бисёр медузан. Духтуш зиёдтар ай. ин духтуш дар боло нишон додагиай, айра духтуш дар танаш нишон додагиай, ё ҳам бисёр медуза. 3400 сомони ино. 3300 бахшиш. 3300 сомон. Я бори мекунем хайли бешаваш. 3300 сомон. Аҷоиб мошини беовозам. Анаиш 2100 сомон. Я модели нағза. Я 24 намуд медуза 2100 сомон. Ани модело новинкаян. Ин шанс ми? 1800 сомон. Ё ҳамаш 1800 сомон. Ауш 1900 сомон. Ама пеш миро мебинем. Ана ин модело чӣ хели модел? Ин модели Zovera 2021 последний модель ай. Моториш 4500 оборот дора. Ана ҳама чира медуза. Ай резинка то кож ҳама чира медуза. Сенсориш нишон медиҳад. Ин сенсор нишон медиҳад ки кор кардестай. Ай минус оста мера, плюс тез мера. Айҷа лампочка хомӯш меша. ҳам мошинаи нағза. Ин светия хели. Оз ин кор кардестай овоз надорад. Ин авилок шай, авилоки 5 ништагаша 5700 сомон. ин авилоки ҳамон моделай Zovera 5700 сомон. ин ҳам авилок мекунад, ҳам хати рост дора, ҳам материала дарзша маҳкам мекунад. ани мошинаи Zovera ин 5800 сомон, қайчидори автомат ай барои кастум буруко бисёр нағзайда, чизои ранги фабрични мезана. Ин чизои ғавса медуза. Ғавса тинга мачар медуза, албатта. Баъд гарантия доран, ё ҳамаш гарантия доран. Ин стола иша. Ин стола ҳамия ин столам дарозиш 1.15, паҳмиш 40
Авайш ҳам дорад. ваям дора устол, ишам устол дора. Бо устолош пас мешам, баланд Ин мешам. нархе ки шумо мегин комплект қатъиями стол ҳамаша Дастафка, установкош, гарантияш ҳамаш дадриша. ин инҷа шумо тамошо кунем бинем бо ҳамин магазин мега дастафка метунем. Дастафкаш агар раҳои наздик боша ройгона мешавад, не ки раҳои дутараки боша муомила мекунем, иншоалло ба ҷои даркорӣ буда мерасонам. Хачом установка мекунам, гарантия метам. Гарантияш ҳастай дар любой ҳамин чизе ки дастафка бурда расона гарантия дорад. Ин сенсор шаби, ин вайка десада. Копия десази. Дар ҳолати овоз надоран ё беовоз? ё беовозам. Намин чизе ки мебинед шумо овоз надоранд. Мошинаҳои союзӣ пешинаан ино вакинем. И мошинаҳои союзӣ пешина ине ки дар ҳолати хуб қарор дорад ё. Ин состоянишам ҳаст буда. беҳад тозаи хушрӯам. Яъни мебелошам маълума ки чӣ донестам. Вадо пештарам да ё союзиан ино. Ё поям бесвет кор мекунанд. Ино чанд сомон? 1400 сом. Бо камтарак сифаташ пастар астай 800 сом 900 сом ё сифаташон хуб аст. Инами ҳамаш мошинои союзиан, а? Ё ҳамаш мошинаҳои союзӣ пештарам. Бу материалшон ба қуввати яъни хеле дар ҳолати хубанд. Инҳо ҳамаш дар ҳолати хубанд. Мошинаи пештаранд. Ёш арзонам 800 сомян ёш. Неҷа 800 сомашам доштай. Ҳама ҳамин муомила дорад. Агар шумо занг бизанед, ҳама ҳамин муомила дорад. Ман номерои телефони фурӯшандаи дукона дар аппликатсияни видео мемонам. Шумо озод занг бизанед, муомила кунед. ин ҳамун мошине ки дар кора дар инҷа ёфт карда метиҳам. Багари мо бокс клаби дорем. Бани ман намудои мошинаи Аверлок ай. И Аверлок домашний условия. Инҷа тайёр карда мондаган. Ё духти аҷоиб шуда ҳама машкилала медуза. И оригиналша 1100 сомон бо арзон меша. Иш 900 сом ва иш 800 сомон ва иш 1000 сомон. ҳамаш Аверлок ай ё, ҳамаш Аверлок. Ва мошинаи дастии бо пештара аст ай союзни. Союзни чанд сом? Супер фотам бисёр комод ма не дидагин да. 550 сомон 650 сомон. Барои ки на гузандое ки на ёд мегиранд, ин мошина сухма. Ин мошина инҷа ҳаста ҳама намудаш. Ино 550 сомон. Иншоалло ки шумо омадем ба бозора муомила мекунем. Ҳамин чиз ҳамаш муомила дорад. Дастафкарам доранд айҷа. Куҷое ки дастафка дар кора бурда мерасонанд. Роша 1400 сом. Ино арзонтаракош бидиям 1400 сом. Иран функсияш чандта функсия дорад? 18 намуд функсия Ин дорад. 24 намуд 1200 сом. Моделош чанд меора? Ё ҷанум 10-12 и эл на 12. Инаи ҷанум 31 11 S11. Ино 1400 сом. Инҷа бо дабанш қиматшам ҳастайда, инҷа бо 1900 сомашам дорад. Иниш чанд сомаш дорад? 1600. Иниш 1600 сом. Ҳамин муомила дорад. 1900 сомон ё ёш 2100 сом. Инош 2100 сом. Ҳама функсия бисёр мезадагиш кадом Сум мезаги на ё 24 намуду. Ино 24 намуд функсия дорад. Ё қиматан ё бори оригиналан ё. Да ҳамаш кафолат дорад, моторш да дар ҳамаш гуфтамашам. моторшам ҳамаш оянда кафолат дорад. дар охири навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон тансиҳативу хонавободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. Хайр, то наворҳои навбатӣ.